الو الو سلام علیکم. سلام علیکم اکا. علیکم سلام. سوز هستین؟ خوب هستین اکا؟ تشکر زیاد. خوش آمدین به برنامه صدای مردم. بفرمایید. رحمت خدا بر شما. چی آخی همو یک تا همو طرف دور تاجیکستان میگم طرف دور همو امومالی روز امومالی تاجیکستان شدگی برومد گاو زدوزی کی چی کدم تاجیکستان همی مهاجرو را شما غم میتین ایری مهاجرو گاب میزنین تاجیکستان چینجیه این قدر خونوی بلند ساختیان این قدر پیشروی شده همی مهاجرو نمیان به سالوش کار میکنند اوجا نمیدونن هیچیا که گوتا شما نومی مهاجرو گاب میزنین گفت شما بله بله امرو گفتنیم که آخی یک تاش منم 4 تا فرزند دارم دمیجا کار میکنم مسکو دا 4 تا کودکم قطیمه شگرونه خود دا 1 سال یک بار میریم اینا سالی 2020 2 ماه سال دا بودیم بگیم اینا فеврал март да уже мы омадем Москва бовар мекунед вообще зиндагӣ карда намешавад дар Тоҷикистон нарх наво қиматай пул нестай ойлик нестай ҳеҷ харида наметонӣ хӯрда наметонӣ аки картишкаву пиёзашку қимат гӯшта вообще харида наметонӣ дахоб мебинем аму домои баланде ки сохтенгу ӯ домои баланди шумо мо чӣ кунем гирем хирем шона ӯ домои битонои шумо нашава хӯрда бале бале мерем мебинем мо шумора то што мега ки шумо айноми миллат гап мезанен айноми муҳоҷирон гап мезанен ман якта муҳоҷир ман қачмо якум бор гап задастам 3 моҳ буда очират будам гап зада наметонистам ба ҳаму одаме ки таъриф кард ки Тоҷикистон ободияй бишнава ки ина ман ягум шиноси шумо нестам ман ҳамчун як муҳоҷир мегӯм ки дар Тоҷикистон ҳеҷи пешравӣ нестай амуҷа хонаи очамда рафтем як рӯз гуфтанд ки президент меомадай буроен деволора сафед кунем ба гуфтам ви чо деволора сафед мекунем я бояд ки ҳаму ҷидо мекунанд ку пул ҳаму ободии шаҳр ободии шаҳр ба очам биромад гуфт ман бевазанум пул надорум ин надорум вай надорум сини очам гуфтанд мекунӣ агар намекунӣ ҳами пас деволта сафед барои президент омадан мо мегирем протокол мекунем мо че штраф мекунем очаи мана як гапо гуфтам хестан рафтам ака ҳаме буда ободии Тоҷикистон президент мебия гуфта очаи ман як кампири 67 солаи қариб талхакафш кунам гуфтам очаҷон хай қачон разбор накун мон майли ҳам пишти хонат ҳами адистум мешавам сафед мекунам ай тарафи раҳ президент меомадай ҳаму кӯчаҳо ҳар як одам пишти хонаша бояд ки сафед мекардай ҳаме як ободии Тоҷикистон бале дуруст ҳеҷ ободӣ нестай дар Тоҷикистон ҳамо аки бародармонай мумкин ки фиребш мекунам тарафдори Тоҷикистона мегирам мумкин ки худшам ҳаму Тоҷикистон безорай маҷбурай ки ҳамхе гап мезанам лекин дар Тоҷикистон ҳеҷи пешравӣ нестай бале бале намехел саломат бошед мардума зулми зиёд инами муҳоҷиридам ҳеҷ мо рӯз надорем гиҷое равем тоҷики обрӯ надорӣ сар қадр дора тоҷик надора бале намехел дуруст зинда бошед ҳами гапҳои дурӯғ набуроянд ҳамо гӯш кардастанд мефаҳманд медонуму лекин ба гӯшон бираса ҳами гапҳои ма ки шумо ай номи муҳоҷирон гап намезанен мо муҳоҷирем худмон ай номи худмон гап мезанем мо 500-600 то 1000 маротиба занг мезанем ки дар ин барномаи шумо иштирок кунем гапҳои дилмона бигем ки ба гӯши ҳаму эмомалия кия ва дига чанд та ном дора бовар кунед талаффузкарданаметонам бираса ки шумо ай номи мо гап намезанем мо худмон гап мезанем ҳама зулмай золимияй ҳеҷчи дар Тоҷикистон пешравӣ нестай бале бале саломат бошед апа ташаккури зиёд зинда бошед барои фикр хоб раҳмати худо худо нигаҳтон будора ташаккури зиёд зинда бошед